ба матн мондани формулаҳои математикӣ. мо аз шабакаи интернет ҳамин формулаи математикиро дастрас намудем, то ки ин ҷо сохтани ҳамин гуна формулаҳоро ба шумо нишон диҳем. барои мондани формулаҳои математикӣ мо вкладкаи вставкаро пахш менамоем ва аз гурӯҳи символи тугмачаи формуларо пахш менамоем. ва ҳамин тавр, хеле ки шумо дидед, ин ҷо майдон барои дохил намудани формулаи математикӣ пайдо гардид. ва инчунин лавҳаи кор бо формулаи математикӣ пайдо гардид, ки ин ҷо ҳар гуна формулаҳои тайёр мавҷуд ҳастанд, ки барои гузоштани формулаи математикӣ ба мо хизмат менамоянд. Масалан, агар мо формулаи мегузоштагии мо ба монанди ҳамин формулаҳо бошад, мо онро гузошта танҳо маълумотҳои худамонро ба ин маълумотҳо иваз менамоем. дар ин ҷо маҷмӯаи бисёри формулаҳо мавҷуд ҳастанд, ки мо аз он метавонем истифода намоем. ба ғайр аз ин, ин ҷо лавҳачаи символӣ мавҷуд астае, ки аз ин лавҳача мо метавонем нишонаҳое, ки дар клавиатураи мо мавҷуд нестанд, ин ҷо ба воситаи пахш намудани ин нишонаҳо мо онро ба даст орем. фарз мекунем гамма, делта, ин ҳарфҳои формулаи математикӣ ҳастанд, ки дар тугмачаҳои клавиатураи мо мавҷуд нестанд. ва ба воситаи пахш намудани ҳамин метавонем мо ин нишонаҳоро дар формулаи худ гузорем. ба ғайр аз ин, намудҳои тайёри гузоштани намудҳои формулаҳо мавҷуд ҳастанд, ки мо ин ҷо истифода менамоем. акнун фарз мекунем, ки ба мо чидани ҳамин формулаи математикӣ зарур меояд. пахш мекунем y баробар, акнун ба мо каср лозим меояд. аз ин ҷо интихоб менамоем касрро ба воситаи тугмачаҳои тарафи чапу рост ва болу поён мебароем ба боло ва ин ҷо x-ро мечинем ва боз тугмачаи поёнро пахш менамоем ва ин ҷо y-ро мечинем ва тугмачаи тарафи ростро пахш менамоем, то ки аз каср бароем. ва ин ҷо барои мо қафс зарур аст. мо пахш менамоем, ва ин ҷо тугмачаи скобка аст. мо пахш менамоем қавси оддиро, яъне ба мо қавси оддӣ дар кор аст. пахш менамоем ва дохили ҳамин қавс даромада ин ҷо пахш менамоем, барои мо ҳоло реша дар кор аст. решаро пахш менамоем. ба дохили реша ворид мешавем ва боз барои мо каср дар кор аст. пахш менамоем, ба боло мегузарем ва боз ба мо қавс дар кор аст. пахш мекунем қавсро, ба дохили он ворид мешавем. 3x тарҳи 5 ба поён мегузарем ва шумораи 2ро мечинем. акнун мо бояд аз реша
бароем тугмачаи ростро пахш менамоем. тугмачаи тарҳро пахш менамоем. инҷо решаи мо камтар то охири 11 омадагӣ аст. аммо тарҳи 11 ва ҷамъи 7ро аз реша мебарорем. 11 ҷамъи 7. қавс пӯшида аз қавс мебароем ва тугмачаи зарбро пахш менамоем. акнун ба мо интеграл дар кор аст ва чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, дар боло ва поёни интеграл боз касрҳо мавҷуд ҳастанд. тугмачаи интегралро пахш менамоем ва аз намуде ки инҷо мавҷуд аст ба мо анамин намудаш лозим аст. мо бояд аҳамият диҳем. пахш мекунем. ба болои интеграл мегзарем ва боз ба мо каср лозим меояд. пахш менамоем. ба болои каср мегзарем. шумораи 1-ро мечинем. поён шумораи 2 ва боз ба поёни интервал омада тарҳро пахш менамоем ва боз касрро мегзорем. инҷо 3 ва дар поён 2ро мечинем ва ба дохили интеграл дохил шуда инҷо боз решаро мегзорем ва дар дохили реша x дар дараҷааш 3ро мо бояд чинем. инҷо нигоҳ мекунем. тугмачаи индексро пахш менамоем. аз инҷо x2ро интихоб менамоем. ба мо x3 лозим аст. акнун мебием 2ро кур карда ба ҷои он 3 менависем ва тугмачаи ростро пахш менамоем. тарҳро пахш менамоем ва боз тугмачаи x2ро пахш менамоем ва ҳамин тавр мо даруни решаро чидем. акнун ба берун аз реша мебарем ва dx-ро мечинем. ҳамин тавр чӣ хеле ки шумо диде формулаи дар инҷо бударо мо чидем. як чизро бояд хотиррасон намоям ки ҳангоми чидани матн мо ҳатман бояд аз формула берун бароем. яъне дар ҳуҷҷати худ берун аз формула дубор тугмачаи мушакро пахш менамоем ва инҷо матнро мечинем. матнро мечинем. агар мо дар дохили формулаи математикӣ матнро чинем, ин аллакай хато мебошад ва ҳаҷми ҳуҷҷати мо ҳам бениҳоят калон шуда мемонад. акнун баъд аз оне ки мо формулаи математикиро чиндем, мо метавонем ин формуларо дигаргун намоем. ба воситаи панелҳо маълумоташро иваз намоем ва ҳамчунин метавонем онро калону хурд намоем. ва як чизи дигарро инҷо ман ба шумо хотиррасон менамоям. вақт аз оне ки ба болои формула пахш менамоем, агар шумо аҳамият диҳед, дар тарафи рости он тирча мавҷуд аст ба поён. агар мо онро пахш намуда
тугмачаи сахранид как нови формуларо пахш намоем. дар ин ҷо номи формуларо аз мо мепурсад. дарс. тугмачаи океро пахш менамоем. акнун ҳангоми ҳамин формула боз ба мо даркор шуданд, мо метавонем ки пахш намоем тугмачаи формула. агар шумо аҳамият диҳед, дар тарафи дасти рости, дар тарафи рости тугмачаи формула, тугмача ба тарафи поён аст. онро пахш менамоем ва аз рӯйхати формулаҳои тайёр мо формулаи худамонро метавонем интихоб намоем. ҳамин тавр формулаи тайёри худамонро мегузорем. ин барои чӣ лозим аст? масалан, мо фарз мекунем ягон кори илмӣ мекунем ва дар мавзӯи мо ҳамин гуна формула бисёр ба мо дучор меояд ва ҳамин тавр мо метавонем формуларо як бор чида ва онро ба маҷмӯи формулаҳои тайёр замм намуда ва ҳар боре ки даркор шавад аз он ҷо гирифта ва маълумотҳои онро, шумораҳои онро дигар намоем ва ҳамин тавр мо тезтар метавонем формулаи ба худ даркориро ҳосил намоем. инчунин мо метавонем формулаи худро ҷудо намуда онро масалан ба монанди матни оддӣ ғазфтар намоем ё онро нусхабардорӣ намуда ба ҷои дигар гузорем ва дигар таҳрирҳоро мо метавонем дар ин ҷо истифода намоем. инчунин тарзи дигари мондани формулаи математикӣ ба воситаи пахш намудани тугмачаи пуск ва дар сатри найтӣ мо мечинем калимаи панелро ва аз рӯйхати пайдошуда панел ввода панел математического вводаро интихоб менамоем. ва чӣ хеле ки шумо дида истодаед, ин ҷо лавҳачае пайдо мешавад барои дохил намудани формулаи математикӣ ки мо ин ҷо метавонем ба воситаи мушак ҳамин формуларо кашем. мо мекашем y баробар хати каср дар боло x дар поён y. бояд гуфт ки вақт аз оне ки мо формуларо мекашем, ин ҷо бояд он қадар аҳамият надиҳем. барои чӣ? барои он ки вақте ки мо формуларо ба охир ки расондем, то ба охир расондани формула ин ҷо чанд намуд пайдо мешавад ва охир мо метавонем баъд аз оне ки формуларо ин ҷо кашидем, баъд метавонем ба воситаи резинка ҷои нодурустро тоза намуда боз онро дуруст намоем. ин барои одамоне ки дасташон намеларзад ва маҳорати расмкашӣ доранд, ин бисёр қулай мебошад.
3x طرحی 5. دستانی من از سبب که کم کم میلرزد برای من دشوارتر است. تقسیم 2. از سبب که ما قفس رو نپوشیدیم اینجا اهمیت دید. قفس کشوده ما رو همچون 1 قبول نمود و 13 شد. اینجا قفس رو پوشیدن در کار است. معنی وقتی که ما قفس رو میپوشیم الکی 1 به قفس کشوده تبدیل مییابد. معنی اینجا قفس کشوده ما نپوشونده است و اینجا به جای قفس ما ای پیدا شدگی است. ما قفس رو میپوشیم. فرض میکنیم فرمول ما همین نمود رو دارد. معنی الکی فرمول تیار پیدا شد. اکنون برای این فرمول رو به متن ورد موندن، حجتی در ما بودن موندن، تگمچه вставить رو پخش میکنیم. یک چیز دیگر رو خاطر رسان نمایم که اگر اینجا ما یگان حرف رو خطا چیدیم و اینجا خطا نشان داد، ما میتوانیم با واسطه تگمچه استریت اون رو توزیع نماییم و با واسطه تگمچه записать از نو اون رو میتوانیم کشیم. اکنون در حالت خدشه ما در برنامه ورد قرار داشتن ما پخش میکنیم تگمچه вставить و چه خیلی که شما دیدید ما فرمولای با واسطه مشک ساخته خودمون رو اینجا در حجت خود گذاشتیم. همینطور شما چطور گذاشتن فرمولای متمتیکی رو با حجت خود آموختید و با همین درس نوبتی ما به آخر رسید.